Бо арзи салому адаб хидмати бинандаҳои азизу арҷманди шабакаи телевизионии Варзиш ва муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб хуш омадед. Гузориши мо аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи дуюми мусобиқаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо барои мавқеъгирии ҷудочиёни тоҷик оғоз мегардад. Дӯстони азиз, мо феълан рақобати паҳлавононеро тамошо хоҳем кард, ки дар марҳилаи якум ҳунарнамоӣ мекунанд. Ҳабибулло Ашуров бо ҷудогии сафед ҳаст аз дастаи Душанбе 1, ҳарифи ӯ Шаҳбоз Тураев бошад бо ҷудогии кабуд аз дастаи Душанбе 2. Паҳлавононе ки рӯи тасвир мебинем, дар саҳнаи рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ низ чеҳраҳои нав ҳастанд, яъне падидаҳои навруста, ва бубинем, оё дурахшандагии ин варзишгарон то мароҳили баъдии рақобатҳо то кадом ҳад хоҳад буд. Довари марказ, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Носир Қурбонов ин қуввозмоиро аз марказ доварӣ мекунад ва паҳлавонон дар кӯшиши аввал ҳеҷ натиҷае надоштанд ва ҳамон тавр ки рӯи тасвири умумӣ мебинем, бо як корди зарди ҷазо ба Ҳабибулло Ашуров аллакай довари марказ огоҳӣ дод ва ин рӯ ба таназзул будани ӯро нишон медиҳад, вале ҳанӯз фурсат ҳаст. Дақиқаҳои барои иҷро кардани чандин фанун дар пеш ҳастанд ва мураббие ки Ҳабибулло Ашуровро тамрин медиҳад, ин дар клуби варзишӣ ё дар толори варзишии Маҷидовҳо мураббӣ аз Эрон даъват шудааст, Аббос Нажод, мураббие ки солиёни дароз тими мунтахаби ҷудои ҷавонони Эронро тамрин додааст ва бубинем дастпарваронаш дар ин рӯзи рақобатҳо ба кадом дастовардҳо хоҳанд расид ва дастпарварони аз ҳама гӯем шоистаи ӯ, яъне онҳое ки истеъдоди хуб доранд, худи ҳамон Маҷидовҳо ҳастанд, Ҷаҳонгир ва ҳамчунин Хуршед Маҷидов, ки имрӯз қарор ҳаст бояд рақобат кунанд ва феълан дастпарвари дигари ӯро, тарбиягирандаи дигари ӯро мебинем. Як усули пешипоӣ аз Шибарай, вале муваффақ нашуд бо пои чап ҳамин амалкардро то ба охир барад Ҳабибулло ва Шаҳбоз низ дар ва бинобар сабаби аз мураббаъ хориҷ шудан корди дуюми зарди ҷазо ба Ашуров Ҳабибулло ва ба ҳамин тартиб як ҳаракати бисёр наздик, масофаи ҳамдигарро барои иҷро кардани фануни партобӣ бисёр хуб мавриди истифода қарор дод Шаҳбоз Тураев, вале усули мавриди назараш ки бояд партоб мекард муваффақиятомез набуд. Дар ҷасти навбатӣ хоҳем дид, дар кӯшиши навбатӣ як сеое нагее ки дар мадди назар дошт Шаҳбоз, ҳамоно бенатиҷа. Мураббӣ аз наздик тавсия медиҳад ва намегузорад ки ба ин иштибоҳ даст бизанад дастпарвараш ва боз ҳам дар гирифтани кумиката ва кузуши ё ҳамон таодул ё мувозинат чандон мавриди назар набуд. Ва сеюмин корди зарди ҷазо ҳамин тартиб ба Ҳабибулло Ашуров дода шуд ва Шаҳбоз Тураев ба марҳилаи баъдии рақобатҳо, ба марҳилаи дуюм роҳ хат гирифт. Дар ин рақобат ё рақобати дуюме ки буд дар вазни то 90 килограмм, касе аз варзишгарон иҷрои фануни партобӣ ё ҷазобро надошт. Аз ҳамин лиҳоз наворҳои тадриҷӣ низ ё наворҳои такрорӣ манзур нагардиданд. Аз сӯи коргардони мо, вале ба ҳар ҳол рақобати навбатиро хоҳем дид. Ҷаъфаров Идибек бо ҷудогии сафед ҳаст, он ҳам аз дастаи Душанбе 1 ва Муин Орифов аз дастаи Душанбе 2. Ду паҳлавоне ки аз лиҳози мавқеи гирифтан ё ҳамон кумиката дар лаҳзаҳои аввал чандон муваффақ нашуданд бо сабаби баромадан аз мураббаъ. Шидои аввал ба Идибек Ҷаъфаров ва ба ҳамин тартиб чун қуввозмоии қаблӣ ки оғози гирифтани кортҳои зарди ҷазо аз варзишгари бо ҷудогии сафед буд, ин ҳам ҳамон гуна такрор шуд, вале дар сонияҳои баъдӣ ҳамон тавр ки мушоҳида кардем, боз варзишгаре бо ҷудогии сафед ё ҳамон Ҳабибулло бештар корди зарди ҷазо мегирифт ва бо се корди зарди ҷазо ё хансукумаке аз даври рақобатҳо хориҷ шуд. Усулҳои томоенаге ки дар мадди назар буд то ба охир нарасид, чун мавқеи иҷро кардани он ва гирифтани бемавқеъ ё ҳамон кумикатсияи нодуруст барои ҳарду варзишгар Носир Қурбонов корди зарди ҷазо медиҳад. Ба ҳамин тартиб аз назари кордҳои зарди ҷазо натиҷа 2-1 бар суди Муин Орифов ҳаст. Дар точи ваза ё ҳамон усулҳои саропо иҷро кардан мавқеияти хуб дорад Идибек ва як партоби бисёр зебои камарӣ буд, аммо довар дар ин ҷо чӣ мегӯяд? Усул он кумиката шояд нодуруст буд, вале довар дар ин ҷо ҳанӯз хомӯш аст ва бояд бо сабаби қапидани нодуруст як корди зарди ҷазо дода мешуд тибқи дастури Рамзи Шамиров ва боз ҳамон амалкард дар ин ҷо низ такрор шуд, вале то охир нарасид. Боз ҳарду варзишгар низ мавқеи гирифтани кумикатаро устувор мекунанд. Боз ҳам ҳамон сеоенаге дар мадди назари Орипов, вале Идибек дар ҳоли дифоӣ хуб аст, аз усулҳои дифоӣ ба маврид истифода мебарад ва боз ҳам масофа наздик мешавад. Як зидди ҳамла бо равиши партоби уранаге ва бемавқеъ дар бахши неваза ё кор дар замин ҳам касе аз варзишгарон муваффақ ба гирифтани имтиёз намешавад. Ба ҳамин тартиб рақобат идома меёбад, ҷое ки дар даври аввали рақобат варзишгарон ё ҳамон чеҳраҳои наврӯста дар саҳнаи рақобатҳои ҷумҳурӣ барои мавқеи худро рӯшан кардан дар радабандии ҷудоварзони тоҷик ҷаҳду талош мекунанд ва ин иқдом ҳам аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар соли ҷорӣ мавриди истифода қарор гирифт ва ҳамин тартиб боз ҳамон амалкарде ки дар лаҳзаҳои дар рақобати қаблӣ сурат гирифта буд, боз се корди зарди ҷазо. Ба ҳамин тартиб Идибек Ҷаъфаров ки бо ҷудогии сафед буд мағлуб шуд. Бубинед, ӯ Амалкарди хубе дошт, вале инҷо тибқи гуфтаи Рамзи Шамиров, яъне ҳамон марҳилаи гирифтани кумикаташ инҷо дуруст нодуруст буд. Ва ба ҳар ҳол Муин Орифов ба даври баъдӣ роҳ ёфт. Аммо дар ин ҷо чун мушоҳида кардем, Саидшоҳ Ёқубов зиёда аз 35 сония ба майдон ҳозир нашуд ва баъдан ки баромад, рақобат ба ҳар ҳол идома меёбад. Саидшоҳ Ёқубов бо ҷудогии сафед аст аз дастаи Душанбе 2 ва Неъматулло Исматов бо ҷудогии кабуд, ӯ аз дастаи Душанбе 1 аст. Корди зарди ҷазо бо сабаби аз ноэҳтиромӣ нисбат ба қавонини ҷудо, яъне 30 сония дер кардан, ба ӯ корди зарди ҷазо доданд. Ба ҳамин тартиб рақобат идома меёбад. Аз усули камарӣ истифода кард Саидшоҳ, вале муваффақ нашуд. Дар кӯшиш ё ҷаҳди навбатии варзишгарон бубинем барои кумиката ва кузуши, баровардани таодул ё барҳам задани мувозинат ва боз ҳам ҳамон равиши партобии камарӣ бо самти чап буд аз сӯи Исматов, вале муваффақ нашуд ҳам. Ва маротибаи дигар низ ҳамин равишро мавриди истифода қарор дод. Имрӯз усулҳои камарӣ дар назар аст, ки аз сӯи варзишгарон бештар истифода мешаванд, вале то ба ҳамон ҳадди зарурӣ муваффақият касб намекунанд, чун ҳамон кузуш ё ҳамон таодули ҳарифро наметавонанд хубтар контрол кунанд. Ин бор акнун Саидшоҳ аз як учимата мавриди назар дошт, вале муваффақ нашуд. Боз усулҳои ҷавобӣ бар усули ҳариф аз сӯи Исматов Неъматулло, вале ӯ низ дар ҳоли иҷро кардан чандон таодули ҳарифро натавонист контрол кунад. Ба ҳамин тартиб ин кӯшиш низ бидуни натиҷа ба анҷом расид. Ва дар ҳоле ки мавқеияти хуб барои гирифтани ҳамон кумиката надорад, инҷо бубинед Исматов ҳамон усули мавриди назарро мавриди истифода қарор медиҳад. Ши меваза дар бахши неваза ва довар дар ин ҷо бояд зиракона назар кунад, чунки баъзан ҳариф ба ҳолати беҳушӣ мерасад, вале довар хабардор намешавад. Вале дар ин ҷо ин иттифоқ наафтод. Аз назари кортҳои зарди ҷазо натиҷа баробар ҳаст. Ва сонияҳои поёнии вақти асосӣ. Ин сеюмин рақобате ҳаст, ки дар вазни то 90 килограмми рақобатҳо мушоҳида мекунем. Яъне амалкарди фанун ё ҳамон техникаи ҷудо чандон истифода намешавад аз сӯи варзишгарон. Яке аз рукнҳои бисёр муҳим дар ҷудо ин доштани ҳамон техникаи баланд аст. Яъне он варзишгароне, ки аз ин нукоти муҳим бархурдор ҳастанд, онҳо воқеан дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ муваффақтар нисбат ба дигарон ҳастанд. Дақиқаҳои маъмулӣ ба анҷом мерасанд. Golden Score. Golden Score ё ҳамон имтиёзи тиллоӣ бубинем ба ки насиб хоҳад гардид. Ва имрӯз дар 4 вазни рақобатҳо ҳунарнамоӣ хоҳанд кард варзишгарон. Вазни 81, 90, 100 ва ба изофаи 100 килограмм. Ва ҳамчунин дар як вақту замон дар татами дигар низ рақобатҳои вазни 81 килограмм дар ҳоли сурат гирифтан ҳастанд ва дар ин татаме, ки мо шумо тамошо мекунем, паҳлавонони вазни то 90 килограмм ҳунарнамоӣ доранд. Боз ҳам ҳамон равиши партобии камарӣ имрӯз аз сӯи Неъматулло Исматов як усули серистеъмол буд, вале муваффақ ба касби имтиёз нашуд ба ин равише, ки дар мадди назар дошт. Ва дар бахши неваза майли иҷро кардани усулеро дошт, вале инҷо ҳам муваффақ нашуд. Неъматулло имрӯз серҳаракат ба назар мерасад аз лиҳози иҷро кардани фануни гуногун ё ҳамон банду усулҳои мухталиф дар айни иҷро кардани равишҳо ё ҳамон усулҳои партобӣ. Акнун мавқеияти гирифтани хуби кумиката аз ҷониби Саидшоҳ. Саидшоҳ муваффақ нашуд то ҳамин усуле, ки аз самти боло мегирифт, ва довар шояд бо сабаби камкорӣ корди зарди ҷазои навбатиро пешниҳод кунад. Бале, ҳамин тартиб ба Неъматулло Исматов корди зарди дуюми ҷазо ҳам доданд. Ва аз як учигари мавриди истифода мехоҳад қарор бидиҳад, вале муваффақ намешавад. Дақиқаи шашуми рақобат ҳам пушти сар мегардад. Ду варзишгаре ки амалкард ё равиши гӯштингирӣ ё мубориза дар муқобили ҳариф карданашон то лаҳзаҳои поёнӣ аз лиҳози фануни ҷудо ҳеҷ натиҷае надошт. Довар бо сабаби камкорӣ ба Неъматулло Исматов корди сеюми зарди ҷазоро дод ва ҳамин тартиб Саидшо Ёқубов ба даври дуюми рақобатҳо роҳ хат гирифт. Довар як лаҳза таваққуф ё назорат дошт дар мавриди муқаррароти баромадан то ба нуқтаи рақобат. Яъне имрӯз ҳам доварони мо кӯшиш мекунанд, ки ҳамон нукоти нозуке ки ҳаст дар ҷудо варзишгарон риоя кунанд. Як усули зидди ҳамла бисёр ба маврид буд ва вазари контроли ҳариф ба тахтапӯш дар бахши асикоми ваза. Ҳамин тартиб 10 сония метавонад ки барои дастпарвари мактаби варзишии ҷудои вилояти Суғд кӯмак кунад ва Раҳмонов қабл аз анҷоми вақти асосӣ бубинед ки чӣ гуна дурахшанда зоҳир шуд дар муқобили ҳарифаш ва имрӯз дар вазни 91 килограмм аз лиҳози доштани пирӯзии бо суръат дар муддати 19 сония шояд рекорд гузошта бошад. Яъне дар муддати 19 сония ҳарифашро аз даври рақобат ҳазф кард. Бубинед, ибтидо ҳариф мехост як усули овчигариро истифода кунад, вале муваффақ нашуд, вале зидди ҳамла кор дод ва баъдан идораи ҳариф ба тахтапӯш ба ин равиш бисёр зебо буд ва ҳамин тартиб Абдулло Абдуллоев бояд бо Муҳсин Малаев рақобат мекарданд, вале бинобар сабаби набудани яке аз паҳлавонон инҷо дигар паҳлавонон даъват гардиданд. Шерафган Сардоров бо ҷудогии сафед ҳаст. Ӯ дар муқобили Шаҳбоз Шайхов қувваозмоӣ мекунад. Ин чеҳраҳое ки мо ҳунари онҳоро дар саҳнаи рақобатҳои ҷумҳуриявӣ борҳо мушоҳида кардаем, бештар дар остонаи саҳнаҳои муҳими таърихӣ, ки ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва дигар ҷашнҳои муҳими миллӣ сурат мегиранд, бахшида ба онҳо гӯштини миллӣ, ҳамчунин гӯштини ҷудо ва варзишгарон дар ҳамон рақобатҳо бештар ҳузур пайдо мекунанд. Ва бубинем Сардоров, ки таҷрибааш нисбат ба ҳарифаш бештар аст дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ, инҷо дар муқобили Шаҳбоз Шайхов аз кадом равиш ва усулҳо истифода мекунад. Мавқеияти бисёр хуб барои Сардоров, вале то охир наметавонад ҳамин контроли ҳарифро дар мадди назар бигирад. Бубинед чӣ кумикатаи ба мавриде дошт, вале дар лаҳзаҳои поёнӣ Аз даври рақобатҳо Шайхов хориҷ мешавад ва ба ҳамин тартиб як корди зарди ҷазо аз ҷониби довар. Усулҳои мавриди назар, усулҳои ҷаззоб чандон ба чашм намерасанд дар айни иҷро кардан, чун бубинед чӣ дар бахши гирифтан ва ҳамчунин дар бахши усулҳои партобӣ касе варзишгарон фаъол набуд. Ҳамин тартиб довари марказ ба хотири камкорӣ ба ҳар ду варзишгар корди зарди ҷазо дод ва натиҷа аз назари кордҳои зарди ҷазо 2-1 бар суди Шайх Сайёҳ аст. Шайхов ба ҳамин тартиб Шайхов рӯ ба таназзул аст ва Сардоров пешсаф аст. Ва боз як оучигаре ки ин ҳам бенатиҷа анҷом шуд. Такроран даъват карда мешавад Ҳайдари Сайдкабирӣ ва Фарзода Муҳаммадшариф. Вале ин равишҳо имрӯз дар муқобили ҳарифони сарсахт ва ҳарифони тамриндида чандон ба маврид истифода нашуданд. Масофа наздик мешавад, як усули зарбаоӣ деаши барай, вале ин ҳам бенатиҷа анҷом шуд. Ва ин ҳам сонияҳои поёнӣ ба анҷом расид дар дақиқаҳои маъмулӣ ва Golden Score. Имрӯз варзишгарон дар Golden Score бештар бо корди зарди ҷазо бохтанд дар вазни то 90 килограмми рақобатҳо. Боз ҳам мехоҳад аз ҳамон деаши барай истифода кунад, усули зарбаоӣ пешпой ва пушти пои ҳариф. Бо сабаби яктарафа доштан ва доштани бемавқеъ, чун ба назар мерасид довар бояд корди зарди ҷазо пешниҳод кунад, вале боз гузашт шуд аз сӯи доварон, ҳайати ҳакамон ё ҳайати довароне ки аз канор ин рақобатҳоро назора мекунанд. Ва дуюмин корди зарди ҷазо ба Сардоров. Сардоров шерафган ва акнун фаъол мешавад Сардоров. Ва ба ҳамин тартиб чун ба назар мерасад дар айни иҷро кардани бо ду корди зарди ҷазо ё ҳамон шидо ҳар ду варзишгар дар дақиқаҳои тиллоӣ ё ҳамон Golden Score чанг ба гиребони ҳамдигар ва ин ҳам як усули зарбаоӣ бенатиҷа анҷом шуд Ва шимеваза контроли ҳариф ва ба ҳамин тартиб то ба сонияҳои поёнӣ нарасид ва ба ҳар ҳол рақобат идома меёбад. Дар Golden Score аз қисмати пушти ҳариф ва як учигари бисёр зебову диданӣ. Ба ҳамин тартиб Сардоров исбот кард, ки дар ин рақобат тамрини бештар дидааст ва осотогариро бисёр ба маврид истифода кард. То лаҳзаҳои поёнӣ ҳарифро тавонист, ки контрол кунад ва муваффақ зоҳир шавад. Бисёр ҷаззобу диданӣ буд ҳамин амал кард, ки дар наворҳои тадриҷӣ бо ҳам мушоҳида хоҳем кард, чӣ гуна сурат гирифт. Бори дигар бубинед, аз дохили пои ҳариф оучигариро бисёр зебо ба пои рост иҷро кард. Мунтазир шуд ҳариф ибтидо майли иҷро кардани амалеро кард ва билохира дов ё ҳамон бахти Сардор ва рақобати паҳлавононеро тамошо мекунем акнун, дӯстони азиз, ки инҳо низ дар саҳнаи рақобатҳои ҷумҳуриявӣ маротибаи гӯем қадамҳои нахустини хешро мегузоранд. Чеҳраҳои навкор ҳастанд. Абдуллоев бо ҷудогии сафед ҳаст, Абдуллоев Абдулло ва Муҳсин Малаев. Инҳо бояд дар пеш аз рақобати гузашта рақоб ба майдон мебаромаданд. Шояд якам таваққуф ба назар расид. Аз ҳамин лиҳоз рақобати ин варзишгарон якам таваққуф гирифт ва боз ҳамон оучигари усуле, ки ба Сардоров чанд лаҳза қабл имтиёзи комил овард дар Golden Score. Абдуллоев бо ҳамон кӯшише, ки дошт, то ба сонияҳои лозимӣ тавонист, ки ҳарифро контрол кунад ва ба ҳамин тартиб Абдулло Абдуллоев як ваззари дорад. Дар баробари оне, ки як корди зарди ҷазо ҳам довари марказ ба ӯ дод ва масофаи рақобат бисёр наздик мешавад. Як ҳалуки маъмулии бобоӣ мавриди истифода буд аз сӯи Муин Малаев, вале баъзе аз ҳамон ҷузъиёти нозуке, ки ҳаст дар айни рақобат кардан аз сӯи Федератсияи ҷаҳонии ҷудо, яъне мамнӯъ ё манъ карда шудаанд ҳамон усулҳое, ки ма ба баъзе халқу ва дар кансетсу ваза усулҳои дарднок майли иҷро кардани як ҳаракотеро дорад, вале Абдулло Абдуллоев ҳам аз ҳамон техникаҳои дифоӣ бисёр ба маврид истифода мебарад ва ба ҳамин тартиб натиҷа ҳеҷ то ин лаҳза дар ҳамон усулҳои кансетсу ваза Дар томои наге ё ҳамон фанди хоб. Ва акнун дар неваза чун ба назар мерасад амалкарди хубе дошт Малаев Муин, вале натавонист то лаҳзаҳои поёнӣ контрол кунад. Абдулло Абдуллоев бо доштани як имтиёзи нокомил ва як зидди ҳамла инҷо вазари ҳаст ё на аз дасти ҳариф вобастагӣ дорад ки ба кадом самт афтид. Усули зидди ҳамлаи уранагеро бисёр ба маврид кор бурд Малаев ва дар ин ҷо оё тавони баробар кардани ҳисобро дорад ё на. Ҳарифро ба тахтапӯш контрол мекунад бо асикоми ваза. Дар бахши неваза вазариро ҷуброн кард ва дар сурати 10 сонияи дигар имконият ҳаст то ҳамин амалкардро мавриди истифода қарор бидиҳад ва ба ҳамин тартиб дар бахши неваза кори Малаев бисёр хуб буд нисбат ба ҳарифаш ва Шерафган. На инҷо Абдулло Абдуллоев бо вуҷуди оне ки як корди зарди ҷазо дошт, ва ҳамин тартиб Малаев Муҳсин дар ин рақобат пирӯз шуд ва ба даври дуюми рақобатҳо роҳхат гирифт. Ва бубинед, ибтидо аз осотогари истифода кард ва баъдан ҳарифро аз пой даровард ва дар бахши неваза чун дар сонияҳои поёнӣ инҷо Абдулло Абдуллоев якам хаста шуд ва ба ҳамин тартиб Муҳсин Малаев ғолиб шуд. Дар бахши неваза контролро бисёр хуб кард ё идораи ҳарифро ва ба ҳамин тартиб ба даври дуюм роҳхат гирифт. Бобохонов Бахтовар бо ҷудогии сафед аз дастаи Душанбе 2 ҳаст. Ӯ дар муқобили Исроил Раҳимов чанг ба гиребон мешаванд ва ба ҳамин тартиб мушоҳида хоҳем кард кадом варзишгар аз усулҳои мавриди назар бештар кор мегирад дар бахши боз ҳамон шимеваза инҷо бо пой усулҳои беҳуш кардан муваффақ мешавад. Контроли ҳарифро дар ҳамон лаҳзаи аввал тавассути пой асикоми ваза қабул мешавад, вале инҷо доварон рақобатро манъ мекунанд бинобар сабаби оне ки ҳариф таслим шуд ва ба ҳамин тартиб Исроил Раҳимов дар даври якуми рақобатҳо пирӯз шуд. Исроил Раҳимов бубинем чӣ кореро анҷом дод аз осотогари дар навбати аввал ва баъдан дар неваза. Ин яке аз бахшҳои муҳиме ки воқеан ҷопониҳо дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ бештар истифода мекунанд ва инҷо ба назар мерасад ки Бахтовар Бобохонов дар пайравӣ бо ситораҳои тобони дунёи ҷудо ҳамин равиши кансетсу ваза ё шимевазаро дар бахши кор дар замин бисёр хуб омӯхтааст ва Исроил Раҳимов ба ҳамин тартиб ҳарифро ба муддати 20 сония тавонист ки контрол кунад ва ҳариф таслим шуд. Ҳамин тартиб Раҳимов Исроил дар марҳилаи дуюми рақобатҳо ва дар рақобати охире ки дар марҳилаи якум сурат мегирад Низор Мастибеков, Фаридун Устопиров Яке аз мураббиёни хизматнишондода аз вилояти Суғд инҷо ишора мекунад, ки ҳарифи шогирди ӯ дертар ба майдон ҳозир мешавад. Бояд дар сурати 30 сония ҳозир нашудан ба ӯ корди зарди ҷазо дода шавад. Як шидо, вале бубинем доварон чӣ қазоват мекунанд. Низор Мастибеков бо ҷудогии сафед аст рӯи тасвирҳои мо аз дастаи Душанбе 2 ва бо ҷудогии кабуд варзишгаре ки аз самти рости тасвирҳои мо ҳаст, ӯ Субҳиддин Ҳусниддинзода аз дастаи вилояти Суғд аз клуби варзиши Ланглиф. Ҳамон корди зарди ҷазо, ҳамон тавр ки гуфтем, ба Мастибеков доданд, чун ин муқаррарот аст, ин қоида ҳаст дар ҷудо, бояд ба он эътироф кард. Бо сабаби ҷобаҷогузории ҷудогӣ ё ҳамон либосҳо як нав варзишгарон нафас рост мекунанд ва рақобат идома меёбад. Мавқеи хуби гирифтан ё ҳамон кумиката барои Низор Мастибеков ва як усули деаши ҳарай ё усули зарбаоӣ, вале бенатиҷа ва як партофти болои шона, ҳамоно бенатиҷа. Ва ба назар мерасад, ки дар ин вазни рақобатҳо, яъне то 90 килограмм низ бардошта задани ҳарифон мушкил бошад. Бо сабаби як доштани нодуруст ё ҳамон кумикатсияи бемавқеъ ба Ҳусниддинзода як корди зарди ҷазо доданд. Ба ҳамин тартиб натиҷа баробар ҳаст аз лиҳози кордҳои зарди ҷазо. Ва як усули зарбаоии пеши пой бисёр ба маврид истифода шуд ва ба ҳамин тартиб инҷо дурахшандагие ки Низор Мастибеков дошт, бисёр ҳарифро хуб контрол кард, аз ҳамон окури ашиб барай истифода кард. Дар наворҳои тадриҷӣ хоҳем дид, ки чӣ гуна сурат гирифт ҳамин лаҳза. Бубинед, усули зарбаоии пешпой, бале, бисёр ба маврид буд аши ҳарай ва қабл аз анҷоми вақти асосӣ ҳарифро ба тахтапӯш зад. Бубинед, ба ҳамин тартиб ӯ ба марҳилаи дуюми рақобатҳо роҳ хоҳад гирифт. Ва дӯстони азиз, даври дуюми рақобатҳо дар ҳамин лаҳзаи аввал бо як усули пешпой ва Ҳикматуллоев муяссар гардид, ки қабл аз анҷоми вақти асосӣ ҳарифро аз сади роҳ бардорад. Дар даври дуюм Сабруллоҳ Ҳикматуллоев аз дастаи Душанбе 2, аммо ҳанӯз мушаххас ҳаст. Бале, мушаххас шуд. Доварон низ дар ин маврид хуб қазоват карданд. Дар даври дуюм Сабриаллоҳ низ муваффақ шуд. Сабруллоҳ Оне ки дар рақобати аввал низ аз ҳамин равиш бисёр ба маврид истифода карда буд ва қабл аз анҷоми вақти асосӣ пирӯз шуд ва ҳарифи ӯ Сафараминзода Сомон як давр озод буд аз вилояти Суғд. Ҳамин тартиб Ҳикматуллоев ба даври дуюм роҳхат гирифт. Сабруллоҳ Ҳикматуллоевро дар даври сеюм хоҳем дид. Ва рақобати Шаҳбоз Тураев, оне ки бо ҷудогии сафед аст, дар муқобили Гулмаҳмадзода Беҳрӯз аз дастаи вилояти Суғд бо ҳам тамошо мекунем. Имрӯз як тими мукаммале аз мактаби ҷудои вилояти Суғд ё дастпарварони клуби варзишии Ланглиф ва ҳамчунин аз толори варзишии паҳлавонони суғдӣ аз ноҳияи Масҷоҳ ба ин мусобиқот низ ташриф оварданд ва рақобати онҳоро, ҳунару истеъдоди онҳое ки аз мураббиёни бо таҷриба гирифтаанд, кадом варзишгар метавонад ки яъне ҳунару истеъдоди худро бештар ба намоиш гузорад ва инҷо довар дар мавриди корди зарди ҷазо шояд қазоват кунад. Бубинед, бо сабаби аз сари остини ҳариф гирифтани кумикатаи нодуруст, ҳамин тартиб ба Гулмаҳмадзода як корди зарди ҷазо ва рақобат идома меёбад. Имрӯз воқеан дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ низ мушоҳида мекунем, ки қариб ягон тарафгирие аз сӯи доварон дида намешавад, чунки дастандаркорони федератсияи ҷудои Тоҷикистон имрӯз кӯшиш мекунанд, ҷаҳду талош мекунанд, ки шоистаҳо ба мавқеи худ истанд ё дар ҳамон мақоми худ бошанд шоистаҳо. Чун дар ҳамин рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ воқеан ба ҳар як ҳаракот, ба ҳар як истеъдоди наврӯста агар таваҷҷӯҳ дошта бошем, пас он шоистаҳо ки дар рейтинг ё мавқеъгирӣ варзишгарон дар радабандии ҷудои тоҷик агар мавқеи устувори худро сазовор ишғол кунанд ва дар саҳнаи рақобатҳои ҷумҳуриявӣ низ онҳо бо рӯҳияи баланд рақобат мекунанд. Якуним дақиқаи рақобат дар миёни ин варзишгарон пушти сар мегардад. Ва аз самти чап бо ҳамон равиши Учемата мадди назари Тураев. Тураев Шаҳбоз дар даври аввал аз садди Ҳабибулло Ашуров гузашта буд ва ҳарифи ӯ Беҳрӯз Гулмаҳмадзода бошад як давр истироҳат кард ё озод буд. Дуюмин корди зарди ҷазо ба Гулмаҳмадзода. Гулмаҳмадзодаро зарур ҳаст то дар ҳамин бахши рақобатҳо аз усулҳои партобӣ бештар кор бигирад ва дар мавриди ҳамон фануни точи ваза ё саропо бештар истифода кунад. Бубинед, як зал дошта истодан низ бар суди ин варзишгар нахоҳад буд, чунки дар сурати сеюмин корди зарди ҷазо пас Гулмаҳмадзода аз даври рақобатҳо ҳазф хоҳад шуд. Бубинед, се маротиба майли иҷро кардани усул дошт Шаҳбоз ва доварон гузашт мекунанд. Дар ин лаҳза корди сеюми зарди ҷазоро пешниҳод намекунанд ва ба ҳамин тартиб рақобат идома меёбад. Усулҳои партобиро интизор ҳастанд бо шӯру шавқе ки аз салони баргузории мусобиқот ба назар мерасад. Ғолибият ба Шоев дода мешавад. Тураев аз лиҳози ҳаракоти тактикӣ ва як усули партобӣ ва ҳам як ҳалуф аз пеши пои ҳариф низ бенатиҷа буд. Даври дуюми рақобатҳо ҳаст, дӯстони азиз. Дар вазни 90 килограмм низ теъдоди иштирокчиён хеле зиёд ҳастанд. 25 варзишгар иштирок мекунад дар вазни 90 килограмм. Вале теъдоди иштирокчиён дар вазнҳои сабук дар дирӯз, дар рӯзи якуми рақобатҳо бештар буд. Ҳамчунин дар вазни 60, 66 ва 73 килограмми рақобатҳо. Ва бубинед, як усули партобӣ Сеое Наге кори худро кард ва дар наворҳои тадриҷӣ агар имкон бошад бубинем, оё ин амалкард ҷаззоб ва бале аз даври гилем ё аз ҳамон мураббаъ ва ин бидуни шаку шубҳа бояд вазаре бошад. Аммо доварон чӣ хулоса мекунанд? Сеое Наге дар мадди назар буд, дасти ҳариф низ бисёр хуб контрол мешуд. Довари марказ дар ҳамон лаҳзаи аввал вазари гуфт. 3 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ. Варзишгаре ки аз лиҳози корди зарди ҷазо рӯ ба таназзул буд, бубинед, доварон дар ин маврид бубинед чӣ қазоват карданд. Бубинед, як усули партобии хуби Сеое Наге, ин бидуни шаку шубҳа вазаре ҳаст, дӯстони азиз, ва доварони дар ин маврид пас аз як мунозира қазоват карданд, ки вазаре бошад. Ба ҳамин тартиб сонияҳои поёнии вақти асосӣ низ ба анҷом расид ва ин дастпарвари клуби варзишии Ланглиф дар даври дуюми рақобатҳо дар сонияҳои поёнӣ хуш дурахшид ва ба ҳамин тартиб ба марҳилаи сеюм баромад. Ин наворҳои тадриҷиро мо низ борҳо мушоҳида кардем. Ду маротиба ҷаҳд кард, талош кард то ҳамин усули Сеое Нагеро истифода кунад. Билохира муваффақ шуд. Аз худи дохили мураббаъ, агарчи ҳариф дар берун аз мураббаъ, яъне аз ҳамон чоркунҷаи зард афтид, вале ин мувофиқи қоида роиҷ ҳаст. Даври дуюми рақобатҳо идома дорад, дӯстони азиз. Акнун мо рақобати Муҳаммадкарим Юсуповро аз вилояти Суғд дар муқобили Муин Орифов тамошо мекунем. Юсупов Муҳаммад Кабор бо ҷудогии сафед ҳаст ва Муин Орифов бо ҷудогии кабуд. Муҳаммад Кабор Юсупов дар даври аввал истироҳат карда буд ё як давр озод буд. Тозанафастар аст. Як уранаге бисёр ба маврид ва зари. Носир Қурбонов дар ҳамон лаҳзаи аввал ин равиши партобии уранагеро ба зари дод. Ба ҳамин тартиб Юсупов Муҳаммад Кабор дар лаҳзаи аввал имтиёзи вазари гирифт дар бахши шимеваза ё ҳамон усулҳои дарднок. Кораш чандон мувофиқ набуд барои гирифтани як вазари дигар ва ба ҳамин тартиб Юсупов бо вуҷуди ин пешсаф аст. Корди зарди ҷазо бо сабаби гирифтани кумикатаи бемавқеъ ё нодуруст ва ба ҳамин тартиб ғолибият ба Расулов дода мешавад. Боз дуюмин корди зарди ҷазо ба Юсупов бо сабаби як зайлу як тарафа гирифтан ва ба ҳамин тартиб агар тавонад ва контроли ҳарифро бубинед ки чӣ гуна сурат гирифт дар бахши фанди хоб ё ҳамон неваза ва Юсупов ба ин васила метавонад ки вақткушӣ кунад ва як нав худро аз ҳамин усулҳои яъне роҳи гурез ҷустан ё бардурӯғ иҷро кардан раҳонад, чунки як корди зарди ҷазо ҳанӯз 2 дақиқа фурсат аст то анҷоми дақиқаҳои маъмулӣ. Юсупов ё як вазаре мегирад ё иштибоҳ намекунад то лаҳзаҳои поёнии вақти асосӣ ва ҳамин тартиб чун ба чашм мерасад як маротибаи дигар аз Учигар ва боз ҳамон зидди ҳамла дар назар аст ва ин бор на, ин бор зидди ҳамла бубинед ки чӣ гуна сурат гирифт. Усуле ки худи Юсупов иҷро кард ба худи ӯ дарди сар эҷод кард ва ба ҳамин тартиб ин Муин Орифов буд ки зидди ҳамларо бисёр ба маврид кор гирифт. Дар лаҳзаҳои поёнӣ аз уранаги ҳариф бар як пара уранаге бисёр ба маврид ҷавоб гардонид. Бори дигар бубинед, инҷо он вазари аввал буд ки бо як уранаге ба Юсупов даст дод ва инҷо зидди ҳамла бубинед чӣ гуна як контроли ҷолиб дошт ва ҳамин тартиб зидди ҳамларо то лаҳзаҳои поёнӣ ба маврид истифода кард ва ҳарифро ба ду шона ба болои татами афтонид. Ба ҳамин тартиб инҷо Муин Орифов ба даври баъдӣ роҳ гирифт. Ва Мунавваров аз шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳур ва Саидшоҳ Ёқубов аз дастаи Душанбе 2. Як усули шимеваза дар усулҳои хафа кардан ё буғӣ кардан ва ба ҳамин тартиб шимеваза ҳам имрӯз серистеъмол буд, агарчи камтар натиҷа дод. Ёқубов Саидшоҳ дар камтар аз 2 дақиқа бо шимеваза ғолибият ба даст овард ва ба даври сеюм роҳ гирифт. Наворҳои тадриҷиро мушоҳида мекунем. Ин усулҳое ки воқеан бемавқеъ ва бардурӯғ иҷро мегарданд, баъзан ба худи варзишгар дарди сар эҷод мекунанд ва ба ҳамин тартиб чун ишора кардем дар ҳамин рақобат яъне такрор шуд. Шерзод Раҳмонов бо ҷудогии сафед аз самти чапи тасвирҳои мост. Рӯи тасвири наздик ҳам мебинем. Ин варзишгар аз ноҳияи Файзобод ҳаст. Ӯ дар муқобили Муҳсин Малаев, Муҳсин Малаев бо ҷудогии кабуд ҳаст. Даври дуюми рақобатҳо ва варзишгароне, ки толеи худро барои мушаххас кардани ҳунару истеъдодашон дар мавқеъгирӣ ё радабандии варзишгарон дар миёни ҷудоварзони тоҷик муайян хоҳанд кард. Ҳардуи ин варзишгарон дар даври аввали рақобатҳо бо доштани ҳунари хуб аз сади ҳарифони агарчи навкор ҳам буданд гузаштанд ва то ин ҷои рақобатҳо расиданд, ҷое ки бубинед рақобат бисёр наздик ва танготанге доштанд. Агарчи касе аз ин варзишгарон муваффақ нашуд, вале рақобат то лаҳзаҳои поёнӣ сурат гирифт ё ҳамон ҷаззобияти худро аз даст надод. Ва маротибаи дигар низ аз самти чап Осотогари ва зидди ҳамла, зидди ҳамла бенатиҷа. Ба ҳамин тартиб дар рақобати Олимов ва Малаев ба ҷуз як корди зарди ҷазо баъд аз анҷоми ҳудуди 1,5 дақиқа ҳанӯз натиҷае нест, вале ба ҳар ҳол кӯшиш доранд, ҷаҳду талош. Боз як зидди ҳамла сурат гирифт аз сӯи Олимов. Олимхоҷа Олимов бо ҷудогии сафед ҳаст рӯи тасвирҳои мо ва Муҳсин Малаев бо ҷудогии кабуд. Олимхоҷа Олимов бо ҷудогии сафед дар қатори варзишгарони дастаи 90 килограмм имрӯз дар даври аввал як истеъдоди хубе нишон дод. Агарчи ҳарифро бо усули тактикӣ мағлуб кард ва як зидди ҳамлае ҳам бисёр ба маврид истифода кард аз макикоби, аз макикоми бисёр хуб истифода бурд ва ба ҳамин тартиб вазари Олимхоҷа Олимов аз дастаи вилояти Суғд аз клуби варзишӣ ё толори варзишии Ланглиф ва боз ҳамон равиши зидди ҳамла ин бор аз сӯи Малаев Муҳсин ва дар бахши контроли ҳариф ё ҳамон шиме ваза акнун муваффақ мешавад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. Асикоми ваза, вале ба осонӣ Олимов тавонист, ки аз як фишори сахти ҳариф раҳо шавад ва ба ҳамин тартиб рақобат идома хоҳад кард. Фаридун Устопиров ҳам бисёр бо ҳаяҷон аз канори майдон ба шогирдон дастур ва тавсия медиҳад. Ва рақобат Рақобат идома меёбад дар баробари Олимхоҷа Олимов ва Муҳсин Малаев. Як усули ҷаззобу зебои Сотогари. Инҷо усули камарӣ бисёр ба маврид истифода шуд, дӯстони азиз, ва бубинед ки ба чӣ ҷаззобияте ҳамин амалкард истифода шуд. Аз наворҳои тадриҷӣ хоҳем дид ки чӣ гуна ин усулро истифода кард. Аши гурума ба назар мерасад бошад, дӯстони азиз. Бубинед, инҷо ибтидо як вазари ба Олимхоҷа ва баъдан бубинед усули камарӣ қариб ба партоб ё ҳамон равиши коши ваза бисёр ҷаззобу диданӣ сурат гирифт ва ба ҳамин тартиб коши ваза қариб як ҳаракати учи ҳам дошт, ё ҳамон учи мата, ва ба ҳамин тартиб Малаев Муҳсин ба даври сеюми рақобатҳо роҳ хоҳад гирифт. Олимзода Фаридун Раҳимов Исроил, тайёри 90 кило. Алишер Эшов бо ҷудогии сафед, ин варзишгаре ки дар даври аввал озод буд аз дастаи Душанбе 2, ӯ дар муқобили Шерафган Сардоров рақобат мекунад. Шерафган Сардоров дар даври аввал як ҳунари шоёни таҳсине нишон дода буд ва ин бор дар муқобили ҳарифе ҳаст ки як давр истироҳат кардааст. Алишер Эшов аз дастаи Душанбе 2 ва Шерафган Сардоров аз дастаи Душанбе 3. Имрӯз дар баробари рушду тавсеа ёфтани ҷудо дар манотиқи гуногуни кишварамон, яъне бештар дар пойтахти мамлакат, яъне дастаҳо зуҳур доранд, бештар дар пойтахти мамлакат тавсеа ёфтаанд дастаҳои гуногун ва теъдодашон дар пойтахти мамлакат низ нисбатан зиёдтар аст. Ва боз ҳам ҳамон усули партоби сеонаго ва бенатиҷа. Ғолибият ба Абдулазиз Маҳмадҷон дода мешавад. Даъват карда мешавад. Рақобати Эшов ва Сардоров дар ин қисмат аз рақобат ё даври дуюм чандон ҷаззоб ва лоиқи таваҷҷӯҳ аз лиҳози фаннӣ ба назар намерасад, вале мавқеи гирифтани кумиката бубинем, довар ишора мекунад ки иштибоҳ сар зад аз сӯи Сардоров ва ба ҳамин тартиб як корди зарди ҷазо ё шидо. Як овчигари ва макикоми. Макикоми то ба охир сурат нагирифт, вагарна дар бисёр ҳолатҳо ин равиши зидди ҳамла метавонад ки ба варзишгарон судбахш бошад ё имтиёз биёрад, вале дар ин ҷо Ин амалкардро Эшов натавонист ба маврид иҷро кунад. Довари марказ низ ишора мекунад, ки бояд муқаррарот ба маврид истифода шавад, муқаррарот риоя гардад. Шарипов Туҷибек, Аламов Хусрав даъват карда мешавад. Фурсат ҳаст ҳанӯз хеле зиёд барои иҷро кардани чанд банду услубе ва боз ҳамон партоби зоёнаге ва зидди ҳамла. Доварон ҳам хомӯш ҳастанд дар ин амалкард. Дар зидди ҳамла ҳеҷ имтиёзе гӯё ба бор наоварда бошад, вале ба ҳар ҳол 57 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ фурсати хеле зиёд ҳаст. Метавонанд ки варзишгарон бубинед, инҷо дар бахши неваза буд, чун бо таваққуф буд ҳамин амалкард, доварон имтиёзе надоданд. Вагарна дар сурати яъне иҷрои ҳамон усули точи ваза ва баъдан ба неваза гузаштан метавонист ки ҳамин амалкард ба варзишгар як имтиёзе биёрад, чун бисёр ҷолиб иҷро шуд ҳамон қисмати поёнии ҳамин фан. Камтар аз ним дақиқа ё ҳамон 30 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ ё маъмулӣ усули мавриди назар ё ҳамон кумикатаи хуби худашро Сардоров бисёр ба маврид гирифт, вале то ба поён нарасонид. Ба ҳар ҳол бубинем дар лаҳзаҳои поёнӣ оё касе аз варзишгарон қудрати иҷро кардани равишҳои партобӣ ё точи вазаро дорад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. Шидо дуюмин корди зарди ҷазо ба Эшов, аммо дар намолавҳа шидои дуюм акнун пайдо шуд ва Хансуку Маке. Хансуку Маке ин дар ҳоле ки сеюмин шидо бо сабаби гирифтани кумикатсияи нодуруст буд ва ҳамин тартиб Шерафган Сардоров ба даври баъдӣ роҳхат гирифт. Сардоров ба даври сеюми рақобатҳо роҳхат гирифт. 4-1 ниҳоӣ. Вазни 81 кило тайёр Борон Сунатулло, Шарамзода Сангалӣ тайёр. Ва дар даври дуюми рақобатҳо Холиқзода Фаридун бо ҷудогии сафед аст. Ӯ дар муқобили Исроил Раҳимов аз дастаи Душанбе як рақобат мекунад. Исроил Раҳимов дар рақобати аввал бисёр усулҳои партобии ҷаззоберо мавриди иҷро қарор дода буд ва бубинем дар ин ҷо дар муқобили ин варзишгари тозакор аз кадом равиш ва банду услуб истифода мекунад то ғолиб шавад, вале боз ҳамон амалкарде ки дар қисмати якуми дар даври якум дошт, ҳамон амалкардро истифода мекунад. Контроли ҳариф тавассути пой қабл аз анҷоми вақти асосӣ ғолиб мешавад. Усулҳои ба маврид ва лад додани ҳариф бо пойро хуб истифода кард. Ин яке аз усулҳои ҷаззоб ҳаст дар бахши неваза. Ва ин усулҳо воқеан уде ҷуҷи катаме бо пой. Додани ҳариф. Усули хафа кардан ё беҳуш кардан. Бори дигар мебинем инҷо, бубинед чӣ гуна ҳарифро хуб контрол кард, дар ҳоле ки ҳариф ба замин буд, фавран тавонист ки ба туфайли поиҳо ҳамон усули пирӯзибахше ки дар марҳилаи якуми рақобатҳо буд, ҳамонро ин бор низ иҷро кард ва билохира муваффақ шуд ва ҳариф ҳам бубинед ки таслим шуд. Ба ҳамин тартиб бо усули консепсию ваза ғолиб шуд. Ва дӯстони азиз, рақобати Комрон Карликовро тамошо мекунем, оне ки бо ҷудогии сафед ҳаст, яке аз варзишгарони шинохтаи тоҷикӣ, таҷрибаи иштирок дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳониро низ дорад. Дар арсаи байналмилалӣ низ борҳо Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. Варзишгаре ки дар вазни 90 килограмм дурахшандагӣ дошт, Комрон Карликов аз дастаи Душанбе 1, ӯ дар муқобили Мастибеков Низор аз дастаи вилояти Суғд рақобат мекунад аз клуби варзишии Ланглиф. Комроне ки таҷрибаи иштирокаш зиёдтар аст дар баробари паҳлавонони шинохта, дар баробар ва як сеое наге ва зари Комрон Карликов исбот кард он таҷрибае ки андӯхтааст аз саҳнаҳои рақобати байналмилалӣ ва ҳамчунин дар баробари варзишгарони ботаҷриба. Як вазари дигар барои Комрон Карликов кофӣ хоҳад буд то ӯро дар рақобати марҳилаи чаҳорякниҳоӣ бинем. Комрон Карликове ки як давр истироҳат карда буд, дар даври дуюм акнун бо нафаси тоза рақобат мекунад. Ҳанӯз фурсат ҳаст то лаҳзаҳои поёнии вақти асосӣ ва ҳар ду варзишгар корди зарди ҷазо. Ва Комрон акнун дар бахши неваза худро хост бисанҷад. Он амалкарде ки бо пой ҳарифро яъне буғӣ ё беҳуш мекунад, ин бор сурат нагирифт ва ин усул аз сӯи Исроил Раҳимов дар ду даври рақобатҳо бисёр хуб сурат гирифтанд. Самти чап Комрон Карликов аст ва зидди ҳамла Оучигари. Ва бубинем инҷо имтиёз дод ё на. Карликов бо вуҷуди ду корди зарди ҷазо як вазари дорад ва ин вазари роҳи пирӯзии ӯро рӯшан хоҳад кард дар сурати иштибоҳ накардан ё нашикастани муқаррарот. Ва як партоби дигари ҳамон сеои наге ва зидди ҳамла. Доварон чӣ қазоват мекунанд? Ба зари медиҳанд, дар ҳоле ки ҳариф ба тахтапӯш шояд афтида бошад. Комрон Карликове ки дар борҳо дар вазни 90 килограмм дар рақобатҳои ҷумҳуриявӣ дурахшандагӣ дошт. Бубинед, инҷо зидди ҳамларо мебинем. Бубинед, иппон аст ин, иппон. Иппон довари дараҷаи байналмилалӣ Рамзӣ Шамиров, ки паҳлӯи мо ҳаст, дар ин рақобатро тамошо мекунад ва иппон мегӯяд. Аммо доварони дигар дар ин маврид қазовати дигар карданд, яъне вазари доданд. Вазари доданд ва ба ҳамин тартиб озмоӣ идома мекунад ва Комрон Карликовро ба марҳилаи баъдӣ баровард. Бубинед, инҷо Рамзӣ Шамиров аз боло назора мекард, иппон гуфт, вале дигар доварон дар ин маврид қазовати дигар карданд ва ба ҳамин тартиб Комрон Карликов ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ роҳ хат гирифт. Дар мавриди адолат ва тарафгирии варзишгарон ҳам борҳо ибрози назар кардем. Вале бубинед, инҷо агар вазари доданд роиҷ буд, пас чаро дар мавриди иппон қазоват накарданд? Ва Комрон Карликов дар лаҳзаи поёнӣ бо гирифтан як вазари дигар, бубинед, аз осотогари истифода кард ва ба ҳамин тартиб ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ рақобатҳо роҳ хат гирифт. Марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо аст, дӯстони азиз, ҷое ки Ҳикматуллоев дар баробари ҳарифаш Беҳрӯз Гулмаҳмадзода рақобат мекунад. Гулмаҳмадзода аз дастаи вилояти Суғд ҳаст, аз бошгоҳи варзишии Ланглиф, ки дар рақобати аввал озод буд, дар даври дуюм ҳам бисёр бахташ омад кард, яъне иттифоқе афтод, ки дар сонияҳои поёнӣ бо як амалкарди хуб вазар гирифт ва то ин ҷои рақобатҳо расид. Вале Ҳикматуллоев Сабруллоҳ ӯ дар ду даври рақобатҳо бисёр бо суръати баланд ва бо доштани пирӯзии қабл аз вақти маъмулӣ то ин ҷои кор расидааст. Ва бубинем дар чаҳоряк ниҳоӣ кадом варзишгар бештар аз ҳамон фанун ё банду усулҳои ҷаззоб истифода мекунанд. Ҳикматуллоев, ки дар ду рақобат Ҳикматуллоев ду рақобатро дар марҳилаҳои аввалу дуюм дар сонияҳои аввали пирӯз шуда буд. Эътироз мекунад ба корди зарде, ки довар ба ӯ додааст. Аз назари кордҳои зард Гулмаҳмадзода рӯ ба бохт аст, вале дар рақобати гузашта ҳам ҳамин амал такрор шуда буд. То сонияҳои поёнӣ ӯ ду корди зарди ҷазо дошт, вале дар сонияҳои поёнӣ Шаҳбоз Тураевро бо як осотогари як партобе кард, На, як сеои наге буд. Бале, сеои наге партоб кард ва ба ҳамин тартиб то ин ҷои рақобатҳо расид. Ғолибият ба Борунов Сунатулло дода мешавад. Рақобатҳо то рафт ҷаззобтар ва мушкилгузартар мешаванд бо сабаби гирифтани сеюмин корди зарди ҷазо ё шидо. Ҳамин тартиб Беҳрӯз Гулмаҳмадзода аз даври рақобатҳо ҳазф шуд ва Ҳикматуллоев Сабруллоҳ ба даври нимниҳоӣ роҳ хоҳад гирифт. Вазни 81 кило тайёрӣ бинад Абдуллоев Зерак. Марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо, дӯстони азиз, ҷое ки Муин Орифов дар баробари Саидшо Ёқубов рақобат мекунад. Муин бо ҷудогии сафед ё ҳамон либосҳои сафед аст ва Саидшо Ёқубов бо ҷудогии кабуд. Як лаҳза таваққуф ба хотири тартибот ва муқаррарот дар ин ҷо ба назар расид, чун ба доварони ҷавон ҳушдор доданд, ки дар айни рақобати варзишгарон бояд ҳамон адолатро риоя кунанд ва ягон тарафгирие сурат нагирад, чунки доварӣ яке аз ҷузъиётҳои бисёр муҳим аст дар ҷудо. Яке аз нукоти бисёр муҳим гӯем дар ҷудо ин ҳам бахши доварӣ хоҳад буд, чунки яъне ҳукми довар дар ҳамон қазияи ё дар ҳамон рақобати варзишгар дар бисёр таъсири муҳим дорад. Дар сурате ки фарз кардем агар як варзишгар иппон партоб кунад, ӯро довар вазаре бидиҳад ва дар натиҷа дар лаҳзаҳои поёнӣ он варзишгар мағлуб шавад, пас бубинед ки чӣ гуна он варзишкоре ки воқеан заҳмат кашидааст, меҳнат карда, тамрин кардааст, то ин рақобатҳо баромадааст, яъне ӯ чӣ гуна рӯҳияш шикаста хоҳад шуд. Вале ба ҳар ҳол доварон гуфтем ки таи солҳои охир хеле адолатро пеша карданд ва ҳар як рақобатро хуб назора мекунанд ва шоистаҳо бояд дар мавқеи худ бошанд. Бо ду корди зарди ҷазо, як бор бо сабаби катаи нодуруст ва маротибаи дуюм бо сабаби аз даври рақобатҳо баромадан ва Ёқубов Саидшо корди зарди ҷазо доданд. Ҳамин тартиб натиҷа бар суди Муин Орифов аст ва ба Орипов низ як корди зарди ҷазои дигар Носир Қурбонов дод ва ба ҳамин тартиб рақобат идома дорад. Ва инҷо вазаре бояд бошад. Доваре ки воқеан бисёр зиракона ва хуб назорат мекард рақобатро, ин бор шояд нодида гирифт. Наворҳои тадриҷиро бори дигар бубинем. Инҷо бубинед ки бале, вазаре ҳаст, вале ин ҳам яке аз амалкардҳое буд ки воқеан Рамзӣ Шамиров ҳам ба ин чиз таваҷҷӯҳ кард ва бори дигар наворҳои тадриҷиро мушоҳида мекунем, дӯстони азиз. Муин Орипов як бо сабабе ки ҳарифаш се корди зарди ҷазо гирифт, ӯ пирӯз шуд. Бубинед, наворҳои тадриҷӣ бори дигар аз коучигари истифода кард. Марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо идома дорад, дӯстони азиз, ҷое ки акнун рақобати боз чеҳраҳои дурахшон дар марҳилаҳои гузаштаро бо ҳам тамошо мекунем. Маллаев Муҳсин бо ҷудогии сафед дар муқобили Сардоров Шерафган рақобат мекунад. Дар ҳамон сонияҳои аввали рақобат ба Маллаев як корди зарди ҷазо бинобар сабаби кумикатаи нодуруст. Ба ҳамин тартиб рақобат идома меёбад. Касе аз варзишгарон муваффақ ба ҳамон гирифтани кумикатаи хуб ва як рақобати наздик аз масофаи ва томои наги. Томои наги ҳам бенатиҷа. Билохира муваффақ мешавад дар ҳамон қисмати оғози дақиқаи дуюми рақобат. Сардоров бо як амалкарди ҷаззобе ки дошт муваффақ ба касби иппон мешавад. Ва наворҳои тадриҷиро мушоҳида мекунем ва бубинем ки кадом равишҳои ҷаззоберо истифода кард дар айни барҳам задани таодули ҳариф. Ибтидо аз қисмати пушт, кумикатаи пуштро ба маврид ва бубинед инҷо аз маки коми истифода кард, тоб бондани ҳариф, тоб додан ва ба самти пушт задани ҳариф. Бубинед, ин гуна усулҳо хеле каманд, дар кам истифода мешаванд ва бубинед чӣ печу хамие доранд фануни ҷудо, ки бо равишҳои гуногун, бо ҳаракоти гуногун истифода мешаванд, ки баъзан дар ҳамон номҳои мушаххаси онҳо кам ба чашм мерасад. Ин ҳам рақобати охир аст дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. Исроил Раҳимов дар қатори Комрон Карликов. Комрон Карликов дар рақобати гузашта воқеан толеаш баландӣ кард ва иттифоқе афтод, ки то марҳилаи чаҳорякниҳоӣ бирасад ва Исроил Раҳимов бо доштани ҳаракоти ҷаззобу диданӣ дар бахши неваза бо пой ду ҳарифро аз сади роҳ бардошта буд. Воқеан равишҳои усулҳои хафа кардан тавассути пойро бисёр хуб ба кор бурд ва бубинем дар қатори варзишгари бо таҷриба оё тавони ҳамин амалкардро дорад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. Корди зарди ҷазо ба ҳар ду варзишгар бо сабаби камкорӣ ва як томои наге аз сӯи Комрон Карликов. Ин ҳам бенатиҷа. Ғолибият ба Раҷабов Ҳамрӯз дода мешавад. Ва Карликов бо сеои наге партофти болои шона ҳеҷ амалеро иҷро карда натавонист. Ҳамон амале ки дар мадди назараш буд, вале бубинем дар чаҳорякниҳоӣ оё толеаш баландӣ мекунад ба мисли даври гузашта. Чун ҳариф дар баробари ӯ имтиёзе иҷро кард, имтиёзе гирифт ки воқеан иппон буд, вале доварон вазари доданд. Ин аз нуқтаи назари Рамзӣ Шамиров буд. Рамзӣ чун борҳо аз навори тадриҷӣ мушоҳида кард, гуфт ки он иппон буд, вале доварон дар мавриди он вазари қазоват карданд. Вале довар довар аст, мо ҳаққи доварӣ надорем, фақат назари мутахассисонро баён кардем ки ҳамин гуна буд. Вале Комрон Карликов кӯшиш мекунад дар қатори Исроил Раҳимов аз равишҳои гуногун ё мутафовит истифода барад, вале муваффақ ба касби имтиёз намешавад. Комрон Карликов ки дар ду марҳилаи гузашта назора карда буд ё медид амалҳои партобии ин варзишгар ё сабки вижаи ин варзишгаро ки дар бахши кор дар замин буд, ин бор акнун дар муқобили ин варзишгар аз усулҳои зидди ҳамла ба кор мегирад, бештар ба ҳамон амал ё бештар ба усулҳои дифоӣ такя мекунад ва фақат мавқеият меҷӯяд барои иҷро кардани усулҳои мавриди назараш. Инҷо барои Раҳимов Исроил фақат ҳарифро аз пой даровардан ва дар бахши неваза кор кардан ва ба уранаге, вале муваффақ намешавад. Уранаге имрӯз ҳам борҳо истифода шуд, мутафовит аз баъзе аз чанд лиҳоз. Имрӯз уранаге барои баъзе варзишгарон имтиёзовар буд, вале барои баъзеи дигар чандон хуб набуд. Вале ба ҳар ҳол мебинем ва бубинед чӣ ҷаззобияте дар ин ҷо иҷро шуд аз сӯи Комрон Карликов ва билохира ӯ ба марҳилаи нимниҳоӣ расид. Комрон Карликов билохира он таҷрибае ки дошт ба рӯи ҳариф кашид. Наворҳои тадриҷиро мушоҳида хоҳем кард ва мебинем ки чӣ гуна аз ин амалкард ба самти чап истифода кард. Бубинед, аз зидди ҳамла ва ҳалук аз қисмати берун буд. Бубинед, инҷо иттифоқ ва метавон гуфт ки ҳамон уранаге бар зарари худи иҷрокунандаи усул буд. Марҳилаи нимниҳоии рақобатҳо, дӯстони азиз, бубинем толеи кадом варзишгар баландӣ мекунад барои расидан ба финал. Сабруллоҳ Ҳикматуллоев бо ҷудогии сафед дар баробари Муин Орифов аст. Орифов Муин ҳам имрӯз дар рақобатҳои гузашта хеле Бо диққат ва бо таваҷҷӯҳи вижа дар баробари усулҳои гуногуни ҳариф рақобат мекард ва Сабруллоҳ низ имрӯз яке аз варзишгарони босуръат буд дар таносуби ғолибият, бештар аз равишҳои партобӣ саропо истифода мекард. Ду ҳарифро бо дар бахши точи ваза мағлуб кард ва дар ҳарифи сеюмашро бошад бо усули дар бахши коши ваза. Ва дар марҳилаи нимниҳоӣ қарор доранд варзишгарон. Бубинем дар марҳилаи нимниҳоӣ кадом варзишгар бештар ва хубтар аз фануни ҷудо истифода мекунанд. Ва як партоби сеоенаге ки дар мадди назар дошт Муин Орипов, вале муваффақ нашуд ва зидди ҳамла буд. Боз дар бахши кор дар замин муваффақ зоҳир шуд Муин, вале то ба ҳамон лаҳзаи даркорие ки бояд ҳарифро контрол мекард натавонист дар неваза. Ба ҳар ҳол фурсат ҳаст. Фурсат ҳаст ва бубинем рақобатҳои ҳассостар ва барои ҳарду ин варзишгар бо аҳамияттар ва хеле муҳим барои расидан то ба финал, вале дар ин бахш аз рақобатҳо низ бояд ҳамон зиракӣ ва ҳушёрие ки доранд варзишгарон дар таносуби ғолибият истифода мекунанд, ҳамонро бояд дар мадди назар бигиранд, вагарна варзишгарон дар сурати бохт ҳам шанс дорад яке аз ин варзишгарон ки барои медали биринҷӣ талош кунад. Аз масофаи дур иҷро кардани ҳамон ҳалук Тайёрӣ бинанд Додарбеков Абдуқаюм Мирзоализода Мансур. Тайёрӣ бинанд Ёқубов Гулмамадзода. Акнун мавқеият барои як партоби уранаге ё бардошта задан сури коми боши ва як аши ҳарай ва ин ҳам бенатиҷа, бенатиҷа ва Ҳикматуллоев ба ҳар ҳол кӯшиш кард то ин усулро мавриди истифода қарор бидиҳад, вале муваффақ нашуд. Дар бахшҳои мухталиф кӯшиш кард имрӯз, ҳунару истеъдоди худро санҷид, вале муваффақ нашуд. Бори дигар низ аз масофаи дур ва вазари ва билохира муваффақ мешавад барои контроли ҳариф ва тахтапӯш низ кӯшиш кунад, Асикоми ваза қабул карда мешавад ва ба ҳамин тартиб бахти Сабруллоҳ омад мекунад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. Аммо дар асикоми ваза доварон хомӯшанд, вале усули зарбаоӣ бисёр ба маврид истифода шуд дар ҳамон лаҳзаи аввал. Дар навори тадриҷӣ хоҳем дид 5 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва варзишгари хуштоле акнун рӯшан хоҳад шуд, оне ки ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳо баромад. Дар вазни 90 килограмм Ҳикматуллоев Сабруллоҳро дар марҳилаи ниҳоии рақобатҳо хоҳем дид. Ғолибият насиби Ҳикматуллоев. Даъват карда мешавад Ёқубов Сайчо Охират Асалобад, Ёқубов Гулмаҳмадзода. Бори дигар мебинем, аз зовияҳои гуногун мебинем, ки чӣ гуна ин Ёко Отоширо истифода кард ва то ба охир расонид ҳамин амалкардро ва ба ҳамин тартиб Ҳикматуллоев дар марҳилаи ниҳоии рақобатҳо. Ва рақобат ё шанси дуюм барои ба даст овардани нишони биринҷӣ. Инҷо қуввозмоиҳои тасаллобахш ба таъбири дастандаркорони мусобиқот сурат мегирад. Ёқубов Сайчо бо ҷудогии сафед ҳаст. Ӯ дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ аз Муин Орифов шикаст хӯрда буд. Муин Орифов вале дар марҳилаи нимниҳоӣ шикаст хӯрд. Ва Муин Орифов шанс дорад то барои ба даст овардани яке аз нишонаҳои биринҷӣ талош кунад. Гулмаҳмадзода Беҳрӯз бо ҷудогии кабуд, ин дастпарвари мактаби варзишии вилояти Суғд аст. Як овчигари ва зидди ҳамла. Осотогари мазарат. Осотогари ҳалук аз қисмати берун. Вале зидди ҳамла низ чандон ба маврид набуд. Зидди ҳамла ҳам чандон хуб набуд, вагарна дар ду ҳолат инҷо метавонистанд варзишгарон то имтиёз ба даст биёранд, ҳам худи осотогари ва ҳам зидди ҳамла, яъне ҳамон кузуши ё таодул хуб иҷро нашуд. Ва дар дасти навбатӣ низ ягон ҳаракоти ҷаззобе ҳам сурат нагирифт. Ба ҳамин тартиб дар чанги навбатӣ аз ҷуфти остинро Гулмаҳмадзода гирифт ва баъдан тағйир дод, вале дар ин қисмат муваффақ нашуд. Ба ҳамин тартиб Муҳсин Малаев як рақобати дигари тасаллобахш сурат хоҳад гирифт. Ва як зидди ҳамла дар ҳамон лаҳзаи аввал ва баъдан дар неваза гузашт. Ёқубов Саидшо акнун кори худро натавонист, ки хуб ба сомон бирасонад, дар ҳоле ки ӯ Шанс дошт барои ба даст овардани нишони биринҷӣ хуб талош кунад. Ҳамин тартиб Саидшо Ёқубов рӯ ба таназзул аст ва Гулмаҳмадзода Беҳрӯз бо як корди, бо як имтиёзи вазари ба пеш ҳаст. Фурсат ҳаст то лаҳзаи поёнии вақти асосӣ. Гулмаҳмадзода варзишгаре ки то лаҳзаи поёнии рақобатҳо кӯшиш кард, имрӯз дар ҳамон сонияҳои поёнии вақти асосӣ ду ҳарифро мағлуб карда буд. Дар ҳамон 3 сония то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондан Беҳрӯз Гулмаҳмадзода дар баробари Шаҳбоз Тураев пирӯз шуда буд ва имрӯз низ ин қисмати рақобат ва як сеои наге ки дар мадди назар дошт муваффақ нашуд. Ба ҳамин тартиб Гулмаҳмадзода як гоми устувори дигар эҳтимол дорад бардорад барои расидан ба рақобати нишони биринҷӣ. Ҳеҷ ҷои шакку тардиде нест то ин қисмат аз рақобатро бо вақткушӣ Гулмаҳмадзода Беҳрӯз то поён барад. Вале то куҷо метавонад ин сонияҳои поёниро самаранок истифода кунад, Ёқубов инро вақт нишон хоҳад дод. Саидшо Ёқубов ва корди зарди дуюми ҷазо бо сабаби камкорӣ, вале ӯ имтиёз дорад. Гулмаҳмадзода кӯшиш мекунад сонияҳои поёнии вақти асосиро низ бо талаф додани вақт пушти сар кунад ва хастагии ҳарду варзишгар низ ба назар мерасад. Вале роҳи нафаскашии Саидшо озодтар ба назар мерасад ва роҳи гурез ҷустан хавфнок хоҳад буд. Барои Гулмаҳмадзода набояд ҳуҷум ё дифои дуруғине дошта бошад дар баробари ҳариф. Бубинед, як партоби камарии дигар дар лаҳзаи поёнӣ иҷро кард, ба хотире ки довар дар мавриди камфаъол ё камкор будани ӯ қазоват накунад. Ба ҳар ҳол 15 сония ин ҳам дар як они воҳид эҳтимол дорад бигузарад, вале дар сурати ғайр ин 15 сония ҳам метавонад ки бар зарари худи Гулмаҳмадзода бошад, дар сурате ки Ёқубов агар ҳамон усулҳои мавриди назар ё партобиро хуб истифода кунад, агар тавонад инро хуб иҷро кунад, пас бубинем толеи кадомин варзишгар хоҳад хандид. Бо вуҷуди ҳамин Гулмаҳмадзода кӯшиш мекунад, вале роҳи гурез ҷустанаш хавфнок хоҳад буд ва вақт тамом мерасад, тамом мешавад. Ба ҳамин тартиб Гулмаҳмадзода барои ба даст овардани нишони биринҷӣ шанс дорад. Гулмаҳмадзода Беҳрӯз акнун муваффақ мешавад то роҳи худро барои ба даст овардани нишони биринҷӣ муайян кунад. Инҷо аз овчигари бисёр хуб истифода кард. Бубинед, ҳалуки байн аз қисмати пои рости ҳариф, пои чапи ҳариф мазарат бо пои рости худаш бисёр ҷаззобу дизанӣ буд. Рақобати ниманиҳоӣ аст, дӯстони азиз, ҷое ки Комрон Карликов на, инҷо рақобати тасаллобахши дуюм аст. Муҳсин Малаев бо ҷудогии сафед дар баробари Исроил Раҳимов рақобат мекунад. Ва баъд аз ин рақобати марҳилаи ниманиҳоиро тамошо хоҳем кард. Аммо то ин ҷои кор, чун ба назар мерасад, касе аз ин варзишгарон ҳанӯз ҳамон ба таъбири пирони кор довашон омад накардааст. Аз масофаи дур иҷро кардани усул бенатиҷа ва ба ҳамин тартиб бардошта задан сури коми, вале ҳанӯз ҳам муваффақ намешавад касе аз варзишгарон. Ва ба ҳамин тартиб қисмати аз рақобати муқаддамотӣ на, инҷо дар бахши қувваозмоиҳои тасаллобахш варзишгарони хуштоле муайян хоҳанд шуд. Аммо то куҷо инро вақт нишон хоҳад дод, дӯстони азиз. Бори дигар чун мушоҳида мекунем, ҳар ду ҳам аз масофаи дур майли иҷро кардани ҳаракатеро доранд, вале муваффақ намешаванд. Боз аз осотогарӣ Малаев майли иҷро кардани як ҳаракатеро дошт, вале техникаи иҷроиши ҳамин усул чун ба назар мерасад якам сусттар бошад. Ва як сеое наге ва дифои ба маврид бо даст. Дар баъзе ҳолатҳо дифоъ агар бенатиҷа бошад, агар дифоъ чандон хуб набошад, пас эҳтимол аст ки ба осебпазирии варзишгар сабаб шавад. Барои ҳамин ба варзишгарон қабл аз ҳама яъне ҳамон афтиш, яъне роҳи афтиши хубро бояд омӯзанд. Яке аз бахшҳои нозуке ки воқеан дар ҷудо ҳаст, ин ҳамон афтидани ё афтиши бидуни хатар ҳаст дар ҷудо, ки инро воқеан коршиносон ва ҳамон дастандаркорон борҳо таъкид мекунанд. Яъне варзишгаре ки маротибаи нахуст қадамҳои худро мемонад дар арсаи рақобатҳо, ба онҳо пеш аз ҳама меомӯзонад ки чӣ гуна бояд афтид, яъне роҳи дифоъ аз усулҳои ҳарифро бояд хуб омӯзанд. Ва ба ҳамин тартиб боз аз як деаши ҳарай истифода кард Исроил Раҳимов, вале муваффақ нашуд. Сонияҳои поёнии вақти маъмулӣ ҳаст, дӯстони азиз, бо ду корди зарди ҷазо ва як корди зарди дигар. Инҷо ихтилофи кортҳои зард бар суди Исроил ҳаст. Вақти асосӣ ё дақиқаҳои маъмулӣ ба анҷом мерасад. Голден ско ё имтиёзи тиллоиро бубинем, кадом варзишгар ба даст меорад. Зарипов Ҷомӣ, Исломов Амирҳамза, вазни 81 кило. Голден ско ва як зидди ҳамла. Бубинед, чӣ иттифоқе афтод, дӯстони азиз. Ба ҳамин тартиб Исроил Раҳимов дар ҳамон 10 сонияи голден ско бисёр ба маврид ва хубу ҷонона истифода кард. Ҳарифро ба самти худ бисёр наздик кард ва бо як фишори маҳкам тавонист, ки ҳарифро ба тахта пушт афтод. Бубинед, бори дигар аз зовияҳои гуногун. Як усули зарбаоӣ ва коучигарӣ буд ва бисёр ба маврид истифода шуд аз қисмати берун. Акнун рақобати ниманиҳоӣ ва ин ҳам охирин қувваозмоӣ дар марҳилаи муқаддамотӣ ҳаст, дӯстони азиз, ҷое ки Шерафган Сардоров дар баробари Комрон Карликов қарор мегирад. Ин аст Шерафган Сардоров бо ҷудогии сафед ва аз гӯшаи дигар аз ин Комрон Карликов аст. Комрон ҳам имрӯз воқеан бахташ омад кард, ки дар чанд рақобат бо усулҳои партобӣ ибтидо аз қисмати пушти ҳариф як кумикатсияи ба мавридро майли иҷро кардан дорад. Вале дасти дуюм, ки бояд ҳамон кумикатсияи мавриди назар гирифта шавад, чандон ба мавқеъ нест. Бештари ҳарифонро бо ҳамон самти чап Комрон Карликов мағлуб мекунад. Яке аз самтҳои дӯстдоштанӣ ва коучигари ҳамин тартиб ва зари ва контроли ҳариф дар бахши аси коми ваза. Пои худро агар тавонад, ки кашида гирад, ин яке ва метавонад. Тавонист Комрон Карликов пои худро кашида гирад ва 10 сонияи дигар Комрон Карликов қабл аз анҷоми вақти асосӣ ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳо хоҳад буд ва ҳамин тартиб 8, 9, 10 ва Комрон Карликов дар марҳилаи финалии рақобатҳои вазни то 90 килограмм. Ӯ борҳо ба финал баромадааст, яъне дар финали вазни 90 килограмм борҳо баромадааст ва ҳарифи ӯ барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош хоҳад кард. Дар ин ҷо, дӯстони азиз, дар қисмати финалии рӯзи дуюм паҳлавонони номдор, чеҳраҳои шинохта ва ҳамчунин шахсони машҳуру маъруфи гӯштини миллии гӯштини ҷудо ҳузур доранд. Беҳрӯз паҳлавони суғдӣ аз пироҳани сафед ба бар кардааст. Гулмаҳмадзода Беҳрӯз бар муқобили Сардоров Шерафган мубориза мебарад. Шерафган Беҳрӯз Гулмаҳмадзода дар ҳол барои ҳуҷум кардан. Вазаре таҳти роҳбарии Фаридун Устопиров тамрин мекунад ин паҳлавони қадбаланди суғдӣ. Дубора дасту панҷа, ҳаракатҳои ҷаззоб, ҳунари шоиста. Беҳрӯз Гулмаҳмадзода. Шерафган бошад, фосила мегирад дур. Боз Шерафган ҳам дур меравад ва барои Шерафган Сардоров муяссар нагардидааст. Шерафган Сардоров таҳти роҳбарии Толибов Қоламат машқ варзӣ мекунанд. Ҳоло ҳаракатҳои паҳлавони пироҳани кабудпӯшидаи суғдӣ нисбат ба Шерафган Сардоров зиёдтар аст. Шояд ё қат ё аз садо, аз мухлисӣ толор маълум аст, ки кӣ гӯштини хуб мегирад ва кӣ гӯштини зеборо нишон медиҳад. Ҳоло Беҳрӯз барои беҳ кардани кори хеш як имтиёз барои оҳо Сардоров қади баланди хуб дорад. Баромадан шудои аввал барои Гулмаҳмадзода. Сардоров Шерафган аз муаллиму Толибов омӯхтааст усулҳои хуб. На барои як навбати дигар накор дар ҳолати шумеваза ин қадар имтиёз надод. Партери аст ва довари марказ ҳардуро бармехезонад ва мефаҳмонад. Каме қади пасти паҳлавони суғдӣ барои гӯштин гирифтан бо Шерафган Сардоров мушкилӣ овардааст барои ӯ. Умикатаи Сардоров бисёр ҳам ҷаззоб аст. Як оҳо фарен, офарин Сардоров. Ҳолати такрор дар ҳамин дарҳол ҳолати такрорро нишон медодан хуб мешуд. Ҳамин на инҷо ба фикрам вазари бигзор дар ҳолати такрор мо бубинем ва маълум мешавад. На баъдан ипон нишон медиҳад. Хоб, ин партофти ипон ҷамъбаст шуд ва ҳамин тариқ паҳлавони вилояти Суғд бо нишони биринҷӣ дар вазни то 90 кило қадрдонӣ мешавад. Ҳоло Фаридун Устопиров хеле шод аст аз ин. Бубинед ҳолати такрор ҳам. Шуҷои паҳлавони суғдӣ кор кард, камар дошт, баръакси усули ӯ амал кард ва пирӯз шуд. Ҷуфти навбатӣ барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ вазни то 90 кило пироҳани сафед Раҳимов Исроил, шогирди Ризқиддин Раҷабов, Орипов Муин, Шералӣ Бозоров. Мубориза барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ вазни то 90 кило. Аввалин шидоро барои Муин Орипов нишон доданд ва Муин ҳам эътироз ҳам кард. Барои чӣ буд? Анакнун довар оҷилан ба ҳар ду паҳлавон барои ғайри қоида доштан аз гӯштини ҷудо шидо нишон дод. Бояд ислоҳ аз ҳамин ҷо шавад, чунки фардо дар мусобиқоти ҷаҳонӣ дигар ислоҳ ҷои ислоҳ нест, дар он ҷо гӯштин бояд гирифт. Бигзор қаҳр ғазаб бошад ва дар ҳамин ҷо бошад, то ин ки паҳлавонони мо дигар барои иштибоҳ кардан ғайри қоида ҳатто дар кумиката ба иштибоҳ роҳ надиҳанд. Хуб, Муин Орипов дасти чап ва гиребони ростро доштааст. Рақиб дар як ҳолати бисёр кам шонсӣ қарор дорад. Аммо кор намекунад. Ҳолати камар доштан бисёр ҳолати хатар. Ана акнун иштибоҳ кардам. Офарин. Исроил рақиби худро ба тахта пушт дигар фақат учимата бояд барало иҷро мешуд, аммо баръакси ӯ ки бисёр ҳам хатарнок ва ҷаззоб аст. Ҳамин усулро агар мо дар ҳолати такрор бибинем, ман боварӣ дорам ки мардум ҳам лаззат мебарад аз чунин ҳолат. Бибинед, хеле учимата мехост ва баръакси ӯ буд ки аз баландӣ тахминан 1.5 метр ба замин афтидан ин бисёр ҳам хатар аст. Акнун фурсати он фаро расидааст, дӯстони азиз, ки қисмати финалӣ вазни то 90 килоро бибинем. Сабруллоҳ Ҳикматуллоев паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бар муқобили Комрон Карликов пироҳани кабуд пӯшида мубориза мебарад. Ин ду паҳлавоне ки дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон байни ҳам мубориза бурда буданд. Сабруллоҳ аз рӯи физика бисёр пурқувват аст, аммо Комрон Карликов таҷрибаи ғании гӯштини ҷудо дорад. Ангушт андохтан дохили остин ин ғайриқоида аст, ки Комрон Карликов такя ба гӯштини самбо мекунад, чунки дар гӯштини самбо борҳо баромад кардааст ва дар гӯштини ҷудо ҳамин охири соли 2020 дар қисмати финалӣ ҳам баромада буд. Учимата аз ҷониби Сабруллоҳ. Комрон Карликов бар акси усули ӯ бурд. Чӣ меваза ҳолати ла додани боғӣ карданд. Дар ин ҷо мухлисон аз ҳар минтақаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳузур доранд. Махсусан мухлисон аз ноҳияи Ёвон рӯбарӯи мо нишастанд. Сабруллоҳ ҳоло дасти чап бо Комрон Карликов. Бубинед, Карликов дубора барои на ҳолати сиёнага барои Сабруллоҳ. Ҳикматуллоев муяссар намешавад. Комрон Карликов таҷрибаи ғании гӯштини ҷудо дорад, гӯштини самборо дорад, ҳам гӯштини миллии тоҷикӣ дар ноҳияи Ёвон, махсусан сулолаи Карликфо бисёр ҳам машҳур дар гӯштини миллии тоҷикӣ паҳлавонӣ аст. Сабруллоҳ кумиката каме нодуруст гирифт ва раҳо кард. Ӯро дубора акнун барои кумикатаи хуб доштан ин паҳлавонон Карликов ҳуҷум мекунад ва Сабруллоҳ аз он фазое ки омад дубора ҳарос дорад, чунки иштибоҳи буд. Худи ӯ мехост ки учимата ба кор барад, аммо худ зери усули худ лаҳзае қарор гирифта буд. Таваққуф. Таваққуф доварро маҷбур мекунад ки шидо нишон диҳад. Бале, ана акнун барои Карликов ду шидо таҳдид барои бохт аст. Ба ин хотир бояд ҳаракатҳои бештар аз ҷониби Карликов бошад. Ана акнун ҳуҷум мекунад. Сабруллоҳ мунтазир аст. Карликов ҳусни доштааст ва бубинед, учимата намешавад. Нафаси озоди ҳар ду паҳлавони то 90 килоа. Карликов дасти чап, дасти рост, боз ҳам дар қапидани кумиката ҳамоно таваққуф доранд. Ҳоло Карликов хуб доштааст, аммо Сабруллоҳ ҳуҷум мекунад. Наистад. Агар истад, пас шидои навбатӣ барои вақт. Ҳоло фурсат аст, бояд усулро нишон дод. Дар ҳолати шимеваза обе мегирад, намешавад. Беков довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳоло ишора дорад то ин ки камарбанд ислоҳ кунанд паҳлавонон. Ҳудуди ним дақиқаи дигар дар вақти асосӣ онҳо даст ба чангол мегирад. Бубинед, ҳоло боз ҳолати ҳамон пештара, ҳолати наздик овардан, таваққуф мешавад. Карликов барои Сабруллоҳ лозим аст ки сабр накунад, баръакс ҳуҷум кунад, чунки дигар вақт кор ба голденско мегузарад. Дар чеҳраи ин ду паҳлавон аллакай хастагӣ эҳсос мешавад. Ҳудуди 4 дақиқа миёни паҳлавонони 90 килоа гӯштин гирифтан дар асл хастагӣ меорад. Онҳо вазни зиёд доранд. Барои аз худ кардан бояд бештар ҳаракат кард. Сабруллоҳ гиребони чап кумикатаро раҳо мекунад ва Комрон Карликов аммо дастро нақабидааст. Бубинед, Сабруллоҳ мехоҳад ки учимата, на, ҳоло мате нашудааст. Як шидои дигар Комрон Карликов. Агар бо чунин шакл гӯштин гирад, пас Карликов тарки майдон хоҳад кард, бархезад ва бояд муборизаро қавӣ идома диҳад. Махсусан барои Комрон Карликов дигар камфаъолӣ ин таҳдид барои бохт аст. Сабруллоҳ, Карликов сари китф, на, ҳолати чӣ мевазане? Паҳлавонони мо дигар мухлисонро бояд мухлисонро гӯш кардан, фақат ҳаракат кард. Ҳар як мухлис ақидаи худро дорад, аммо дар маркази майдон бояд паҳлавон фақат худ ва рақибро бинад ва доварро. Оҳо, учиматаи хатарнок барои Комрон Карликов. На, шимеваза надоранд онҳо, фақат онҳо вақт пушти сар мекунанд. На, ҳаракатҳои бардуруғ аз ҷониби Карликов. Карликов бояд ин хел мубориза набарад. Ҳоло Сабрулло шидои сеюм барои Карликов ва нишони тиллои вазни 90 кило барои Сабрулло Ҳикматуллоев нишон дода мешавад. Ва дар мақоми дуюм Комрон Карликов даст мебардорад. Ҳолати такрор. Карликов бисёр ҳамин ҳолат бисёр аҷиб буд. Бубинед, дар ин ҷо ҳаракатҳо аз ҷониби Карликов камтар буд. بجانت بجانت قسم به هر برگ سرخی گلی لالت به آرمانی خوش خفتگانت قسم که جان و تنم را فدایت کنم همه هستیم را به پایت کنم قسم قسم به نامت قسم ای وطن زرین تو به نام آورانی زمانت قسم به ختلان و بلخ و بدخشان تو به خوجند و هم سرفشانت قسم